дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. татбиқи тарҳи каса 1000 дар мулоқоти вазирони энергетикаи тоҷикистон ва қирғизистон баррасӣ гардид. ҳамкории тоҷикистон ва қазоқистон дар масъалаи обу энергетика дар Тошканд баррасӣ шуд. дар тоҷикистон фонди роҳ таъсис дода мешавад. дар Москва ҳамкории тоҷикистон ва Русия дар соҳаи илму маориф баррасӣ гардид. ҳодисаҳои нохуш аз бемасъулиятии кормандон ва норасои мутахассисони соҳавӣ ба амал меоянд. дар ҳӯйшаи ҷаласаи роҳбарони мақомоти обу энергетикаи давлатҳои Осиёи марказӣ дар Тошканд вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон Далер Ҷумъа бо вазири энергетикаи ҷумҳурии Қирғизистон Таълайбек Ибраев мулоқот намуд. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. мусоҳибон ҳолати кунунӣ ва дурнамои густариши ҳамкории ду давлатро дар соҳаи энергетика баррасӣ намуданд. ҷонибҳо ҳамзамон оид ба татбиқи тарҳи минтақавии хатти интиқоли барқи каса 1000 табодули афкор карданд. гуфта шуд ки муносибатҳои дуҷониба дар ин соҳаи муҳим дар оянда низ густариш ва тавсеяи бештар меёбанд. масъалаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба дар бахши энергетика ва об дар меҳвари мулоқоти вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон Далер Ҷумъа бо муовини вазири энергетикаи Қазоқистон Сумгат Есимханов дар Тошканд қарор гирифтанд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон. мусоҳибон ба масъалаи ҷараёни байнидавлатии интиқоли нерӯи барқ, истифодаи самараноки имконияти техникии мавҷуда ва роҳҳои баландбардоштани сатҳи ҳамоҳангсозӣ дар идоракунии ин равандҳо таваҷҷӯҳи махсус доданд. ҳамзамон доир ба иҷрои ӯҳдадориҳои мавҷуда дар доираи созишномаҳои қаблан ба имзо расида, бахусус дар соҳаи тақсимоти захираҳои об ва таъмини истифодаи самараноки он табодулӣ назар карда шуд. дар анҷом ҷонибҳо барои густариши муносибатҳои стратегӣ ва амалисозии ташаббусҳои муштарак изҳори омодагӣ карданд. бо мақсади маблағгузории лоиҳакашӣ, сохтмон, таъмир ва нигоҳдории роҳҳои автомобилгард дар Тоҷикистон фонди роҳ таъсис дода мешавад. дар ин хусус қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 26 декабри соли 2024 ба имзо расида буд. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати нақлиёти Тоҷикистон. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дода шуд ки якҷоя бо вазоратҳои молия, рушди иқтисод ва савдо, адлия ва кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳлати то 3 моҳ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳалли масъалаҳои ташкилӣ, ҳуқуқӣ ва мулавии фонди роҳ пешниҳодҳо манзур намояд. барқарорсозии фонди роҳи Тоҷикистон ҳамчун низоми маблағгузории устувор ва доимии буҷети бунёду нигоҳдории роҳу пулҳо қадами навбатӣ дар роҳи дигаргунсозии ҷиддии соҳаи роҳу нақлиёти Тоҷикистон мегардад. дар шаҳри Москва мулоқоти муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Лутфия Абдухолиқзода, муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳноза Нодирӣ бо котиби давлати муовини вазири маорифи Федератсияи Русия Андрей Корнеев баргузор гардид. таври Амид Ховар бо истинод ба сафорати Тоҷикистон дар Москва хабар медиҳад ҷонибҳо зимни суҳбат мавзӯи густариши ҳамкории Тоҷикистон ва Русия дар соҳаи илму маориф, инчунин сохтмони маркази таълимии байналмилалӣ барои кӯдакони лаёқатманд дар ҷумҳурии Тоҷикистонро матраҳ карданд. сабабҳои асосии ҳодисаҳои нохуш ин бемасъулиятии муҳандисони техникии корхонаҳо дар ҷои ҳодиса, беаҳамиятии ҷабрдидагон ҳангоми кор бо объекти хатарнок, риоя нагардидани қоидаҳои бехатарии саноатӣ дар ҷараёни кор бо объекти истеҳсолии хатарнок, риоя накардани технологияи коркарди кон ва надоштани мутахассисони соҳавӣ мебошад. ин матлабро сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Санъат Раҳим зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон
иброз дошт. иттилоъ дода шуд ки соли 2024 нисбат ба 7 шахси ҳуқуқӣ, 27 шахси мансабдор ва 5 шахси воқеӣ барои роҳ додан ба қоидавайронкунӣ аз тарафи комиссияҳои тафтишотӣ ҷазои маъмурӣ татбиқ шуда ҷарима гардиданд. дар ин замина соҳибкоронро зарур аст сатҳи донишу маърифати ҳуқуқии худро баланд бардошта, масъулиятшинос бошанд ва талаботи қонунҳоро иҷро намоянд. дар баробари ин бояд мутахассисони баландихтисосро ба кор ҷалб намоянд. дар ин ҳолат шумораи ҳодисаҳои нохуш коҳиш меёбад, гуфт Санъат Раҳим. Нуруллоҳ Муродов, писари 17-солаи Ҷонибек Муродов, овозхони шинохтаи тоҷик ва наберии Ҷӯрабек Муродов, ҳунарманди халқии Тоҷикистон дар мусобиқаи грэплинг дар штати Невадаи Амрико ҷойи аввалро соҳиб шуда, медали тилло ба даст овард. ӯ пас аз ин пирӯзӣ барои ширкат ба даври баъдии мусобиқа, ки дар тамоми Амрико баргузор мегардад, роҳхат гирифт. дар ин бора пайвандони Нуруллоҳ Муродов ба Азия Плюс хабар дода гуфтанд, ки ӯ ба солаш нигоҳ накарда дар мусобиқаи калонсолон ширкат кард. ба гуфтаи манбаъ, Нуруллоҳ як ҳарифи худро мағлуб кард ва ду варзишгари дигар, ки мебоист бо ӯ рақобатпазирӣ кунад, аз қувваозмоӣ даст кашид. ҳамин тавр ӯ ғолиб ва ба давраи дигари мусобиқа, ки дар сатҳи тамоми Амрико баргузор мегардад, роҳ ёфт. бояд гуфт, ки грэплинг як намуди варзиши размӣ аст, ки дар худ техникаи ҳамаи намудҳои куштиро муттаҳид кардааст. ин варзиш бидуни зарба бо пой ё даст анҷом мешавад ва дар он усулҳои ба замин задани ҳариф, водор кардани ӯ, ба таслим шудан ва нигоҳ доштани рақибу маҳдуд кардани ҳаракатҳои ӯ истифода мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.